дар доираи баргузории нақшаи чорабиниҳо бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ тибқи дастуру супоришҳои асосгузори Солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурияи Тоҷикистон Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон чорабинии тарбиявию маърифатӣ таҳти унвони маърифати ҳуқуқӣ василаи муҳими худшиносӣ баргузор гардид. дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон чорабинии тарбиявию маърифатӣ таҳти унвони маърифати ҳуқуқӣ василаи муҳими худшиносӣ ташкил шуд. дар оғози чорабинии ректори донишгоҳ доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Насриддинзода Эмомалӣ роҷеъ ба иқдомҳои пешвои муаззами миллат дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа, инчунин тадбирҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷиҳати пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ миёни наврасону ҷавонон ибрози андеша намуд. Зимнан таъкид шуд, ки устодону кормандон бояд дар самти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ миёни ҷавонону наврасон, пешгирии тамоюлҳои бегонапарастӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ, тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳия ватандӯстӣ, риояи қонунҳои миллӣ оид ба масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, танзими ҷашну маросим ва монанди инҳо аз пештараб бештар масъулият эҳсос намуда, шурӯъ аз оғози соли нави таҳсил дар самтҳои мазкур тадбирҳои заруре андешанд. ҳамзамон барои мунтазам ташкил ва баргузор намудани чорабиниҳои тарбиявию маърифатӣ тавсияҳои мушаххас дода шуданд. ҳайати устодону кормандони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дастуру сипоришҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурияи Тоҷикистон Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамзамон тавсияҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакатро оид ба пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ миёни ҷавонону наврасон, пешгирии тамоюлҳои хурофот ва бегонапарастӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ, тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳия ватандӯстӣ, риояи талаботи қонунҳои миллӣ дар самти масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, танзими ҷашну маросимҳоро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, ҷиҳати собитқадамона дар амал татбиқ намудани онҳо аҳлона фаъолият менамоянд. масъулини бахши тарбияи донишгоҳ ва факултетҳо, инчунин сарпарастони гурӯҳҳои академӣ дар чорабинӣ вазифадор шуданд, ки дар ҳошияи соли маърифати ҳуқуқӣ суҳбату мулоқотҳои судмандро миёни донишҷӯён дар факултетҳо ва хобгоҳҳо оид ба мавзӯъҳои пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ миёни ҷавонону наврасон, пешгирии омилҳои гаравидан ба гурӯҳҳои экстремистию террористӣ, риояи қонунияту адолат, пешгирии оврагардӣ ва тамоюлҳои бегонапарастӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ ва либоси тавсиявӣ, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ба роҳ монанд.